салому алейкум бародаро, хоҳаро, модаро ва падарони азиз. Шумо дар канали Анас Самадов мебошед ва ман имрӯз дар бораи чӣ хел программаҳои Android-ро дар компютер чӣ хел истифода мебаранд, аз ҷумла чӣ гапро нишон медиҳам. Барои ин мо дилхоҳ браузер медроем ва менависонем BlueStacks. Поиск мекунем ва ҳамин аввалишта якум гишта медроем. ҳозир BlueStacks дар ҷаҳон ҷойи якума мегирад. Нашудам хеле программаҳои Android аз ҳама программаи беҳтарин, ҳамин функсияшон бисёре бо ҳастаи дига программаҳо ва функсияшон камтар тufтай. Ира вақте медроем скачат мекунем чӣ хеле кеми бозиёро ки дига программаро скачат мекунам, хеле хуб установка мекунем чӣ. Вақте ки установка кардед, рӯи экранатонда мебарояд значоки BlueStacks. Чӣ хеле ки мебинед. Вақте шумо якум медроед, уҷада парол логини Google мепурсад. Вай барои Play Market. Агар дошта бошен мезанед, надошта бошен намезанед, пропускат мекунед. Баъд барои дилхоҳ чиро скачат кардан инҷа чӣ хеле ки мебинед Play Market дорад. Медроем Play Market, ай гашт регистратсия мекунем ва дар ҷа менависонем чӣ гап ёки дилхоҳ программае ки дар кораи шумо шумо бозӣ мекунед, чӣ бозӣ бошад ва мегирем установка мекунем. Инҷа установка кардагиам версияи пешинашаем. Ҳозир медравем дараш. ай телефон ягон фарқият намекунем чӣ хел телефон ай, рӯи экрани телефон чӣ хел ном хел багем просто ки экран камтар калони бозӣ мақсад дига шуда як аҷоибайда. Чӣ хеле ки мебинед даромад чӣ хеле кам телефон дайдам хеле боида зуртар нишон медиҳад калонтар. Хайдем хеле багем ғарзаи чӣ гап бош шумо медонед дига бозиҳои Android ки дар ноутбук нестанд, намегиранд, метавонед скачат кунед, истифода баред. Ва бо ҳамин видеои мо тамом. Дар канал подписатсия кунед, лайк монед. То боздид.